салом дӯстон, дастаи истиқлоли Тоҷикистон бозии даври дуюми гурӯҳи Лигаи Чемпионҳоро дар Осиё баргузор кард. Шумо худатон медонед, ки бозӣ барои мо хеле муҳим буд. Агар душанбегиҳо дар он дастболо мешуданд, имконияти аз гурӯҳ баромадан пайдо мешуд. Бозигарони тоҷик дар ин рақобат ҳам мағлуб шуданд. Чун ҳар вақта мо якум гол задем ва пас он ду гол ба дарвозаи худ хӯрдем. Ҳисобро нигоҳ доштан бояд ба ҳар футболбози тоҷик аз синфи якум фаҳмонда шавад. Акнун мегузарем ба хабарҳои муҳим. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Ба канал обуна шудед? Пас сар мекунем. Дӯстон, ба наздикии моро бозиҳои ҷавобии Лигаи Чемпионҳо интизор аст. Реал дар Сантьяго Бернабеу Челсиро пешвоз мегирад. Оё шогирдони Тухел тайёранд барои ғолибият? Бензема ин маротиба чанд гол мезада бошад? Ана дар рақобати Атлетико ва Сити ҳеҷ чиз гуфта намешавад. Дастаи Симеоне дар бозии аввал ҳатто як зарба сӯи дарвозаи шаҳриё надоранд. Оё дастаи мадридӣ метавонад ин ҳолатро тағйир диҳад? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Лаҳзаи аз ҳама базбарангези даври сипаришудаи Премер Лигаи Англия бо иштироки Роналдо шуд. Ӯ телефони мобилии як мухлиси оддиро титу пора кард. Тасаввур кунед, дар Англия охири ҳафтаи гузашта бозии асосии чемпионати имсола рақобати дастаи Манчестер Сити ва Ливерпул баргузор шуд. Вале ҳама дар бораи Роналдо ва телефони шикастаи ӯ ҳарф мезананд. Агар шумо хабар надошта бошед, гӯш кунед. Баъд аз бозии дастаи Манчестер Юнайтед ва Эвертон, ҳамлагари португалӣ бо қаҳру ғазаб аз майдон берун мебаромад. То ба утоқи либоси баскунӣ нарасида, Роналдо телефони як бачаи наврасро зада ба замин афтонд. Ин ҳолат ба лаҳзаи баҳсноктарини ҳафтаи гузашта табдил ёфт. Овозаи он то ба созмонҳои гуногуни ҷаҳонӣ расид. Ҳамакнун бархе аз онҳо ҳамкории худро бо Роналдо қатъ карда метавонанд. Яке аз онҳо аллакай аз хизматҳои Криштиану даст кашид. Ин созмони хайриявӣ Save Children мебошад. Роналдо яке аз намояндаҳои худ пассоли ин созмон ба ҳисоб мерафт, вале акнун ин фонди хайриявӣ дар як изҳорот баён намуд, ки дигар бо Роналдо сару кор надоранд. Криштиану телефони мухлиси 14-солаи дастаи Эвертонро шикаст. Тавре яке аз волидайнаш гуфтанд, ин аввалин маротиба буд, ки ӯ ба варзишгоҳ ворид шуд. Баъди чунин ҳолат дигар мурғи дилаш мурдааст ва ӯ дигар барои тамошои бозиҳо ба варзишгоҳ намеравад. Роналдо барои ин амалаш дар инстаграми худ узр пурсид, вале на ҳама чизро метавон тавассути Инстаграм ҳаллу фасл кард. Ҳамлагари Португалӣ аз ҳама беҳтараш бояд шахсан ба назди оилаи ин навраси 16-сола рафта аз ӯ узр пурсад. Як айфони напа-нав харида ба ӯ медиҳад ва ҳама хушбахт ба корҳои ҳаррӯзаашон машғул мешаванд. Барои ин амал Роналдоро чандин коршиносон аллакай мавриди танқиди шадид қарор доданд. Роналдо аз соли 2013 пасоли созмони Save the Children ба ҳисоб мерафт. Дар изҳороти созмон омадааст, ки Роналдо аз соли 2018 бо мо кор намекунад ва дигар пасоли мо нест. Бояд иқрор шуд, ки ҳамлагари Португалӣ пайваста ба эҳсонкорӣ машғул мешавад. Бензема президенти Фаронса мешавад. Шӯхӣ мекунам, ҳоло не намешавад. Дар кишвари Фаронса ин ҳол маъракаи муҳими интихоботи президентӣ идома дорад. Шумо метавонед суол диҳед, ки овоздиҳӣ дар Фаронса ва футбол аз ҳамдигар фарсахҳо дуранд, аммо чунин нест. Дар овоздиҳӣ як ҳолати хеле аҷиб рух дод. Як нафар пайи худро ба номзадии Карим Бензема дод. Ин дар ҳолест, ки дар бюллетенҳо номи Карим умуман вуҷуд надошт. Ин нафар аз минтақаи Рубе будааст. Худи Бензема бошад дар майдонҳои сабзи футболӣ беҳтарин буданашро исбот карда истодааст. Дар рейтинги нави Goal.com Карим акнун аз Левандовски ҳам гузашта ба зинаи якуми номзадони асосии туби тилло баромад. Ду хетрик дар ду бозии Лигаи Чемпионҳо номи Бенземаро вирди забонҳо намуд. ҳамакнун ҳамлагари фаронсавӣ ба чеҳраи асосӣ дар футболи ҳозира табдил ёфтааст. Албатта ин овоз қабул нахоҳад шуд, чунки Бензема номзадии худро намондааст. Ва аммо ин як ишораи ба Карим буд. Шояд дар оянда мову шумо Бенземаро дар курсии сиёсатмадорон мушоҳида кунем. Дар Фаронса акнун ба ӯ бовар доранд, ӯ ба эътимоди мардум даромадааст. Ҳамчунин машҳур будани ӯ метавонад омили дигари интихоба шавад. Хулас, Бензема барои президент шудан ҳам арзанда будан метавонад. Агар рӯзе фаро расад, Бензема худро ба сиёсат мебахшад. Ӯ медонад, ки одамони зиёд тарафдори ӯ хоҳанд буд.
гузариши Левандовски ба дастаи Барселона рӯз то рӯз наздиктар мешавад. дар рӯзҳои якуми пайдо шудани ин хабар ҳеҷ кас ба он ҷиддӣ назар намекард, ҳатто баъзеҳо механдиданд, вале ин хабар асоси воқеӣ доштааст. гап сари он меравад ки тобистони соли гузашта Бавария ҳамлагари полшагиро ба ягон ҷо нафурӯхт ва ба ҳамаи пешниҳодҳо ҷавоби рад дод. баъди ин Лёва интизори шартномаи нав аз ҷониби роҳбарияти мюнхениҳо буд, вале то ҳол ягон кас ба наздаш барои имзои шартномаи нав наомадааст. ин дар ҳолест ки қарордоди ҳамлагари полшагӣ тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. Левандовски аз чунин амалҳои Бавария хеле нигарону хавотир шуда ният кардааст ки тобистон ба Барса равад. ӯ аллакай нақшаҳои худро ба мюнхениҳо баён кардааст. президенти Барса ва намояндаҳои дигари даста дар иртиботи ҳамешагӣ бо Пини Захави агенти Роберт ҳастанд. гуфта мешавад ки барои Левандовски маош муҳим нест, балки муҳлати шартномаи бо Барса аҳамияти хуса дорад. ӯ мехоҳад ба муддати 3 мавсим бо каталониҳо шартнома бандад. Барса омодааст ки ба ин муддат бо Роберт шартнома бандад ва дар як сол ба ӯ 35-40 миллион пардохт намояд. вале гапи асосӣ сари маблағи трансфер мебошад. агар Бавария барои ҷавоб додани ӯ аз Барса 60 миллион талаб кунад, пас каталониҳо дастпохӯрда мешавад, чун қудрати пардохт кардани онро нахоҳанд дошт. Самурабии Барса хави зидди ин гузариш нест. ба ӯ бозии Левандовски писанд аст ва аз дидори ҳамлагари беҳтарини ҷаҳон танҳо шод мешавад. Лева ба Барса бо собиқ ҳамдастааш аз Боруссия Дормунд Абамеянг якҷо хоҳад шуд. Килиан Мбаппе то ҳол дар мобайни ду даста қарор дорад, Реал ва ПСЖ. то охир маълум нест ки ин бозингар дар оянда дар кадом даста бозӣ мекунад. гӯи бо пайдо шудани як хабар мо бовар мекунем ки тамом ӯ бозингари Реал аст, вале рӯзи дигар куллан гапҳои дигар пайдо мешаванд. маълум аст ки ба пуррагӣ ба трансфери Мбаппе ба Реал бовар карда нашояд, то он даме ки ин футболбозро бо пироҳанҳои сафеди Реал набинед, бовар накунед. журналисти итолиёвӣ Ди Мартио хабар медиҳад ки байни Мбаппе ва Реал розигии шифоӣ вуҷуд дорад. ва аммо маълум нест ки Килиан ба қавлаш вафо хоҳад кард ё ин ки на. агар ҳамлагари 23 сола ба Мадрид ояд, дарҳол 100 миллион евро ҳамчун бонус барои имзои шартнома мегирад ва маоши ӯ дар як сол 50 миллион евро хоҳад буд. дар ПСЖ варианти дигарро пешниҳод мекунанд. 180 миллион бонуспулӣ барои шартномаи нав ба худи ӯ ва 50 миллион евро барои волидайнаш дода шавад. ин пешниҳоди бисёр равғанӣ аст. парижиҳо бо чунин пешниҳодҳо ва дигар роҳҳо талоши нигоҳ доштани бозингари 23-соларо доранд. то ин дам ҳамаи кӯшишҳои онҳо ҷиҳати нигоҳ доштани Мбаппе бенатиҷа анҷом ёфтанд. ҳама аз худи ҳамлагар вобаста хоҳад буд. дар Париж пули хеле калон аст, вале дар Реал ҳам пули калон ва ҳам номи бузург дар футбол касб мекунад. ба пуррагӣ наметавон гуфт ки кори Мбаппе дар Мадрид сад хоҳад буд. аз Заро ҳам легендаи навбатии Реал мегуфтанд, вале ӯ танҳо ба бургерхонаҳои Испания легенда шуду халос. Реал омодааст ки бозиро ба пуррагӣ дар гирди атрофи футболбози фаронсавӣ созад ва сабаби асосии интихоби Реал аз тарафи Мбаппе маҳз ҳамин мебошад. ба ҳамин тамом дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, то боздид.